мбаппе бори қайд кард ки ӯро дар зиндони тиллоӣ гузоштанд, вале дурӯғ гуфта буд. ин масъала ва дигар паҳлӯҳои мбапперо имрӯз дар навори худ қайд мекунем ки шумо хабар надоштед. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. якум, ӯ дуюмин ҷавонтарин голзан дар финали ҷоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад. пеш аз ӯ бошад танҳо ба Пеле соли 1958 ин кор даст дода буд ки дар 17-солагӣ гол задааст. мбаппе бошад дар 19-солагӣ муқобили Хорватия гол заду 4-2 пирӯз шуданд. орзуи калони ӯ ҳам амалӣ шуд. Пеле шахсан ӯро табрик карду қайд кард ки агар мбаппе ба рекордҳои ман наздик шудан гирад, ман дубора кафшҳоямро мепӯшам. агар беҳтаринҳои футбол таъриф карда бошанд, ӯ аниқ дар роҳи дуруст қарор дорад. Пеле қаҳрамони ҳама футболбозон аст, вале мбаппе қаҳрамони худро дорад. дуюм, ӯ ба Криштиану Роналду монанд шудан мехоҳад. дар ҷавонӣ Килиан ба Роналду назора мекард. Криштиану қаҳрамони ҳақиқии ӯ ба ҳисоб меравад. аксе ҳам ҳаст ки мбаппе дар ҳуҷраи худ бо либоси сабзу аксҳои Роналду дар девор мебошад. баъди гузариши солҳо ӯ бо қаҳрамони худ якчанд бозиҳо низ баргузор карда буд. дар дебат байни Роналду ва Месси тарафи киро гирифтани мбаппе аниқ аст, вале дар кадом давлат бозӣ карданашро ҳам бояд қайд кунем. сеюм, ӯ метавонист дар мунтахаби Камерун ва Алжир бозӣ кунад. бисёриҳо ӯро ситораи футболи Фаронса медонанд, вале мбаппе метавонист дар дигар кишвар низ бозӣ кунад. модари ӯ аз Алжир ва падараш бошад аз Камерун мебошад. мбаппе дар Фаронса ба воя расид ва тасмим гирифт ки дар ин ҷо ҳунарнамоӣ кунад. ба муваффақиятҳои ӯ дар мунтахаби Фаронса нигоҳ карда хулоса кардан мумкин аст ки қарори дуруст гирифтааст. ӯ ҷоми ҷаҳонро ба даст овард ва пули зиёде кор кард, вале дар куҷо сарф кардани пулҳояшро ҳоло мо қайд мекунем. чорум, ӯ ҳама пули аз ҷоми ҷаҳон гирифтаашро хайр кард. мбаппе солҳои охир худро бараъло дар майдон нишон дода истодааст, вале берун аз майдон ӯ одами намунавӣ аст. ӯ ҳама маблағи аз ҷоми ҷаҳони соли 2018 гирифтаашро хайр кард. ҳамаи он маблағ тақрибан 400 000 евро буд. ин кори бисёр назарраси Килиан ба ҳисоб меравад. пеш аз қаҳрамони ҷаҳон шуданаш дастаҳои бузург ӯро харидан мехостанд, вале боз дастае аст ки ӯро аз даст дод. панҷум, ӯ қариб бо Челси шартнома баста буд. соли 2012 Челси мбапперо дар наврасияш метавонист ба даста ҷалб кунад. корҳо хуб нарафтанд, зеро мбаппе ҳамон вақт намояндаҳои дастаи лондониро ҳайратзада накарда буд. имрӯз таланти ӯро дида Челси пушаймон ҳам шудааст. бори дуюм ҳам кӯшишҳо буданд, вале модари мбаппе дигар розӣ нашуд ки писараш ба он ҷо равад. қарори модари мбаппе нишон дод ки Килиан имрӯз ба беҳтаринҳои ҷаҳон шомил мешавад. шашум, волидайнаш варзишгар ҳастанд. ҳунари мбаппе бояд баҳои аъло гирад, вале бояд оиди генҳои ӯ низ қайд кунем. мбаппе дар асл аз оилаи варзишгарони касбӣ аст. падари мбаппе футболбоз буд ва дар дастаи AS Бонди бозӣ кардааст. модараш Файза Ламар дар дивизиони якум соли 1990 ҳендболбоз буд. бародари хурдии Килиан Итан Мбаппе айни ҳол дар дастаи то 12-солаи PSG қарор дораду мураббиёнаш таърифи калон аз ӯ мекунанд. бародархони мбаппе Кембо Икоко низ футболбози касбӣ аст. Килиан генҳои қавии варзишӣ дорад ва имрӯз ҳамагонро дар шок мегузорад. ҳафтум, ӯ аз Ҳусейн Болт зудтар медавад. мо наметавонем гӯем ки мбаппе рекорди Ҳусейнро дар 100 метра мешиканад, вале мбаппе бо тӯб хело тезҳаракат асту Ҳусейн Болт ҳам дар ҳайрат мондааст. дар як бозие мбаппе бо суръати 38 км/соат давида буд ки наздик ба суръати Ҳусейн Болт дар соли 2009 буд. дуруст аст ки Ҳусейн Болт аз ҳама тез медавад, вале агар мбаппе ҳам тӯб надошта бошад, аз Ҳусейн ҳам тезтар хоҳад давид. суръати баланд доштан дар хатти ҳамла омили асосии муваффақиятҳои мбаппе мебошад. ҳаштум, ӯ дуюмин гаронарзиштарин бозингар аст. бо бозии зебояш дар майдон, натиҷаҳои баланд ва машҳурият доштан, мбаппе яке аз гаронарзиштарин бозингар гардид. гузариши ӯ аз Монако ба PSG тақрибан 180 миллион евроро ташкил медод. аз ӯ боло танҳо трансфери Неймар бо 222 миллион евро қарор дорад. ӯ қарордоди нав бо даста бо арзиши 250 миллион евро баст ки идораи дастаро дар дасташ мегузорад. барои бозингари ҷавон ин дастоварди калон аст, вале дар ҷавонӣ ӯ аз худ дараки калон дода буд. нуҳум,
ҷавонтарин бозингар дар ҳайати Монако. дар 14-солагӣ бо Монако шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расониду дар 16-солагиаш бори нахуст ба майдон баромад. Рекорди қаблӣ ба легендаи футболи Фаронса Терри Анри тааллуқ дошт. Мбаппе ҳамчунин ҷавонтарин голзан дар ҳайати Монако гардид. Карьераи ӯ сол то сол зеботар мегардад. Бозиаш бошад ҳар навбат дар рушд қарор дорад. Даҳум, ӯ худро дар ПСЖ зиндонӣ ҳис мекард. тобистони соли 2021 Килиан Мбаппе наздик ба гузариш ба Реал Мадрид буд, вале ПСЖ ба тарки даста карданаш иҷозат надод. Президенти бошгоҳ Насир Ал-Халайфӣ қайд кард, ки Мбаппе ҳеҷ гоҳ фурӯхта намешавад ва ройгон тарки даста нахоҳад кард. Дар хабаре нашр карда шуд, ки адвокати Мбаппе қайд мекунад, ки бастани шартномаи нав бо ПСЖ ин зиндонӣ будан дар қафаси тиллоӣ мебошад. ин ба гуфтушунид бо Реал Мадрид хотима дод, вале бо мурури замон маълум шуд, ки Мбаппе бо ПСЖ шартнома бо арзиши 250 миллион евро бастааст, ки шабеҳӣ ба зиндони тиллоӣ аст. дӯстон, лайк гузоштану обуна шуданро фаромӯш насозед. То наворҳои баъдӣ, хайр.